Ассалому алейкум дӯстон, мардам, тамошобинои муҳтарам. Нигоҳ кунед, имрӯз 22 феврали 2026 сол аз тарафи Дружба даромадгоҳи Масковский хулоса амс омадем бачаи азиз. In тараф дар он район мешава. Уси далши тарафи Масковский мерава. Хулоса ҷа центр района. Даромади район бачаи азиз. Роҳи Калон иҷа бозорча дӯстон, нигоҳ кунед, бозорча. Дар пишти ҳамин бозорча дӯстон мо чӣ дорем? Общежитие фурӯшӣ дорем бачаи азиз, общежитие фурӯшӣ дорем. Навортон мекунед, тамошо кунед. Иҷа дӯстон ин тараф хлопзавод ака, заводи пахта. Ин тараф дӯстон заводи пахта дорем. Ина заводи пахта ҳай. Пишти бозорда общежитие фурӯшӣ. Мактабашо буд ака. Дӯстон нигоҳ кунед, здани фасони замонавӣ айку ҷа мактаби замонавӣ кардагиам. Айҷа заводи семенблок, сартарошхона, ҳамаш хулоса ҳастай. Хулоса ҷой ободай, далчи тамошо кунед. Беҳтарин нархай дӯстон бигиренеш. Рақамҳои соҳибхона мегзорам, занг бизанед, масъя кунед дӯстон бигиренеш. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ами сексияе ки ман наворатон мекунам, ин ҳамияи бачаи азиз, инаҳа. Ин ҳамиҷа сексияи мо. Хушрӯ тамошо кунед, хайч хеле ки дар боло фаҳмондум, ҳами адрес бачаи азиз. Ноҳияи Ҳамадонӣ, пеши пахтазавод Хлопонкит, районишай хулоса бачаи азиз. Ина ҳамиҷа. Границара нигоҳ кунед бачаи азиз. Аввал як гирду атрофша нишонтон метам, баъд хонаҳои ҳақ ҳамсояро нишонтон метем. Хулоса ки мардам чӣ хеле зиндагӣ дора. Ин ҳамиҷа дӯстони азиз, ина ҳавличашай. Якум этажаш ҳамин сексияра, якум этажаш савдо мешавад дӯстон. Нигоҳ кунед, як берун набинед. Иҷашам бачаи азиз, ина ҳавлиш. Дар иҷа ов 24 соат ов дӯстони азиз. Светошон бачако мисли дигар ҷо нестай. Светошонам хулоса ҳами ҳашти ҳама вақта бигирам, хато намекунем. Чӣ хел дидесен хонаҳои мардам бинем бачаи азиз. Ина мардам, ина маҳалла, аки ами шаҳрак да дӯстони азиз. Ина халқ. Ина дӯстон. Як чира мегумтон бачаи азиз, як чира мегумтон. Ами сексияе ки ман навор мекунам, общежитие ки ман навор мекунам бачаи азиз. Дар иҷа, ина ҳамиҷа дӯстон, ина пешишда як сотиқ зиёдтарак замин дора бачаҳо. Медонен? Не як сотиқ зиёдтарак. Ина границаш. Ина михел пеши девол. Ина михел як сотиқ зиёд айдажа бачаи азиз. Ина замин дора дӯстон. Дохил ба ҳаму общежитие ки ман навор кесам ку, дохил ба ҳаму мешава. Ина кадомитон мегиред, иҷа шояд ягон иморат мекунед, ягон мағоза мекунед, аптека мекунед, ё ки хона кадам мебардорен. Хулоса бениҳоят варианти зурай да. Ина иҷа даромадгоҳ шита буд ака? Фаҳмо. Итам дӯстони азиз даромадгоҳ дора. Нигоҳ кунед да. Ина митам даромадгоҳ иҷа падеза дӯстони азиз. Як дохили хонара нишон бутам. Нигоҳ кунед бародари азиз. Ина биден ҳама мардам зиндагӣ дора. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Инҷа медурем бачаи азиз. Якум этажаш аймо. Якум этаж аймо. Ина меҳолад. Калидор кишид. Иҷа мешава хонаи якум. Хонаи 4x4 дӯстони азиз. Хонаи 4x4. Чӣ хел десен хай деволош ака ами ремонтиш ремонти пештара. Хонаҳои саюзӣ дохил мешавад ка? Ин хонаҳои саюзӣ бисёр мепарсанд хонаҳои саюзира мардум. Ина дӯстон, ина. Иҷашам
4 ба 3. ай сабабе ки ами соҳибхона дӯстон хай нест худшон дар Москва дар Душанбе хай хона удари аддени иҷара мекард савдо мекунем кадом метавона ки дар кора хонаи 4 ба 3 хонаи 4 ба 4 дӯстон азиз ина хонаи 4 ба 4 резаш недидам иҷа дӯстон азиз ай камтрик чиай ако уборка кардаги нестай аммо фананди кабуте накам ина дӯстон азиз уборка талабай хай саросима будем навориш кардем бач азиз иҷашам 4 ба 4 бардор азиз 4 ба 4 мака ина сеем хона дар иҷа бо дӯстон дора ҳоҷатхона бания иҷа иҷа бания иҷаш бания бач азиз мошинаи ҷумашӯӣ ванна бобинами ҳолат аз шумо харид кардан Саудо ТВ дӯстон фақат навор мекунад. хоҳишай ҳаматон рафти тамошои навор ами дастгириҳо зур шавад бо беҳтарин мешавад иншоалло. Иҷа кухниша дӯстон ина ана ҳами ҳолат треза. хоб масъалаи нархш чанд сум ака ин нархи хона? адрес як бор дига бигем ака. Адрес ноҳияи ҳамадонӣ Московский мешава. Московский районаш хоб пеши хлопзавод пахтазавод хлопонкит пушти бозорча пушти бозорча иҷа ака мактабаш дар ки ҷоа мактаб астай ауна фаҳмо мактаб садик шуда садикам амҷа 100 метр уста масҷида ча ака масҷиди парада тарата масҷид доре на фаҳмо ака фаҳмо дӯстон рақамҳои соҳибхона рӯи экранатон бурмагай занг бизанем боз далши маълумотша бигирем. Ҳамин наворда бачаҳо имкон боша як талай гонен ҳамин дастгирии шумо иншоалло ки ҳар як лайкҳое ки мегузорен наворои мора топ да мебарорад топ давро ман худо хоҳад ҳамин хонаҳо иншоалло ки савдо мешаванд. баъдан рақамҳои худ ман мегузорам барои реклама чизе ки дорен роҳӣ кунем ё ки рафтам видео мекунам иншоалло дар савдо мегузорем. зинда бошед инсон раҳмат ки моро тамошо кардем.